ассалому алайкум дӯстон бардорони гиромӣ, умедворам хуб ҳастед. намакаса иншааллоҳ бародарони ҷон раҳмати калон барои дастгириятон, барои падиша кардантон, барои ҳар як лайк мондантон, барои комментонтон, барои видеоро паҳн кардантон аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. Чи сайти инстаграм бошад, чи тикток бошад, чи ютуб бошад, мақсад миннатдории хидмат ба ҳама мерасонам. раҳмати калон ки дар бармонед то имрӯза мақсад дастгирӣ мекунем. хоб бародарони ҷон, имрӯз мо як тасмими беҳтарин гирифтем. мақсад хуб гӯш кунем видеоро то ахира, падиса лайкитона фаромӯш накунем, ранги ҳар вақта. хоб бародарони ҷон, мо дар ҷои худмон қарор дорем, метро Тюркменистанда, вишавои ярмарка 4 этажда, азия ҳиҷомада. дар ҷои худмон азия ҳиҷома дар хидмати ҳамаи шумо ҳастем бародарони азиз. хоб бародарони ҷон, имрӯз мо тасмим гирифтем як кори хайр кунам. бародарое ки ҷои мо ҳиҷомакунӣ меоянд, ҳамин ҷои мо азия ҳиҷомакунӣ меоянд, як тӯҳфа аз номи худмон падарка кунем. тӯҳфаи мо чи ҳастад? мақсад бародарон, тӯҳфаи мо чизи беҳтарин ҳастад, яъне ки тӯҳфаи арзиштарини дунё ҳастад. китоби Қуръон, китоби Қуръони бо таҷвид ҳастад бародарони азиз. бисёр осонхонаке бо таҷвид ҳастад ва мақсад чишмотон намезанам. се намуд рангш ҳастад бародарони азиз. чихеле ки мебинед кабуд ҳастад ва сабзш ҳастад ва сиёҳш ҳастад бародарони азиз. бихоҳӣ ай сиёҳш мегирӣ, бихоҳӣ ай кабудш мегирӣ, бихоҳӣ ай сабзш мегирӣ. ихтиёр дар шумо ҳастад. ин тӯҳфа ҳастад аз номи мо ба шумо. ай ҳамин чизтаи 3 то 15 августа мақсад марҳамат дер намонед, биёед иншоаллоҳ ҳиҷоматонро бигиред, тӯҳфаро бигиред, барои иншоаллоҳ бихонед дар ҳақ мо дувора фаромӯш накунед. хоб бародарони азиз, якчино гуфта намона, дар ҷои мо чи дар ҳиҷомаи мо чи дохил мешавад. дар ҳиҷомаи мо фитобочка ҳастад. ҳамагӣ шумо медонед фитобочка барои чи ҳастад? барои васпалани хнекита бровардан, барои ваз ба пафтан, барои намакаи баданта гум кардана, барои бадана мулоим кардана. вақте мулоим кард бадана бисёр хуб мешавад барои массаж кунем. баъди фитобочка массажи рушной аппарат вакуумӣ. баъди массаж бародарони азиз ҳиҷома мегирем, яъне ки хун мегирем. ҳамаш хизматрасонӣ бо сахти болои аъло ҳастад. марҳамат кунед, биёед иншоаллоҳ мо дар хидмати шумо ҳастем. ва плюси бародарони азиз якчино гуфта намона, мақсад паратенса ай хидмон ҳастад, банко ай хидмон ҳастад, дезва спирмпир ҳамаш ай хидмон ҳастад. ҳамаш дар ҳамин дурун дохил мешавад. дар ҳиҷомаи мо ҳама ҳамин мегирем иншоаллоҳ. баъди ҳиҷома китоби Қуръона тӯҳфаро мегирем, мерем иншоаллоҳ, мехонем, дар ҳаққи мо дуо мекунем. ва баъдан якчино гуфта намона бародарони азиз, дорувои гиёҳӣ ҳам ҳастад. видеоша дар ахир мемонад, тамошо кунед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. доруҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо: самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит, миноксидил барои ғафз кардани риш, масла хилби барои дарди гурдаҳо, капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем.